дар партави сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти ҳукумати кишвар ва иҷрои дастуру супоришҳои бевоситаи сарвари давлат дар қаламрави мамлакат аз ҷумла шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон корҳои ободониву созандагӣ вусъати тоза касб намуда рушди инфраструктураи маҳал таъмин мегардад. мутаассифона дар баъзе шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба рушди варзиш, таъмини шароити машқу тамрин барои дӯстдорони бозии сермухлиси футбол чандон диққат дода намешавад. ин аст ки варзишгоҳи марказии ноҳия ки дар даврони собиқ иттиҳоди шӯравӣ сохта ба истифода дода шудааст, ҳолати ногувор касб кардааст. набудани ҷои нишаст ва таъмин нагардидани ҳолати тозагӣ кӯҳнаву фарсуда шудани симтурҳо барои машғул шудан ба варзиши намуди волейбол дар ҳолати корношоям қарор доштани як қатор дастгоҳҳои варзишӣ ки дар ин варзишгоҳ насб гардидааст, далели он аст ки масъулон ба рушди варзиш ва ҳолати ободонии варзишгоҳ таваҷҷӯҳи зарурӣ равона накардаанд. мавриди зикр аст ки дар ин варзишгоҳ ду дастаи футболбозони наврасону ҷавонон ба машқу тамрин машғуланд. дар баробари дигар камбудиҳо ҳуҷраи либосивазкунии футболбозон низ ҳолати табоҳ дошта аз масъулон таваҷҷӯҳ мехоҳад. яке аз роҳҳои дигари рушди варзиш аз вазъи дар кадом сатҳ гузарондани соати тарбияи ҷисмонӣ алоқамандӣ дорад. ҳарчанд аҳли маорифи ноҳия дар радифи дигар дарсҳои таълимӣ ба дарсҳои тарбияи ҷисмонии хонандагонро фаро гирифта ширкати онҳоро дар мусобиқаҳои варзишӣ таъмин менамоянд, аммо дар баъзе муассисаҳо толорҳои варзишӣ мавҷуд нест ва дар фасли зимистон кӯдакон бо либосҳои ғафси зимистона дар майдони кушод ба тарбияи ҷисмонӣ машғул мешаванд. дар назди муассисаи таълимии рақами 2 ноҳия ҳарчанд майдончаи варзишӣ мавҷуд аст, аммо ҳолати хуб надорад. илова ба ин набудани омӯзгор аз тарбияи ҷисмонӣ хонандагонро водор намудааст ки ин соати таълимиро ба таври худ озод гузаронанд. ҳарчанд дар ин муассиса толори варзишӣ барои гузарондани машғулиятҳо дар фасли зимистон мавҷуд аст, аммо дари баста дорад. дар умум дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ба масъалаи тарбияи ҷисмонии ҷавонон ва ба варзиш ҷалб намудани онҳо диққати зарурӣ равона нагардидааст. аслан чуноне аз мушоҳидаҳо бармеояд, дар аксарияти шаҳру ноҳияҳо чунин ҳолатро метавон мушоҳида кард, дар ҳоле ки таваҷҷӯҳи роҳбарияти ҳукумати мамлакат ба соҳаи варзиш ҳамчун соҳаи таъкиддиҳандаи дӯстӣ тарғибкунандаи ҳаёти солим зиёд аст. пас месазад роҳбарону масъулон низ ба ин паҳлӯи масъала таваҷҷӯҳ дошта бошанд.